Салом дуру таводорони варзиши рақами яки дунё, майдон тичи боз дар алоқа аст ва топ хабарҳои футболиро пешкаши шумо мекунад. Лионел Месси бо интервюи худ ҳамаро ҳайрон кард. Ана қиссаи Криштиану Роналду бошад, бо Манчестер Юнайтед билохира ба анҷом мерасад. Бо ин ва дигар маълумотҳои ҷолиб дар барномаи имрӯза шумо рошно мекунем. Дар аввал мехоҳам Тоиров Раҳматуллоро табрик гӯям ки аввалин шуда ба саволи гузаштаи мо ҷавоби дуруст дод. Агар хоҳед ки дар видеои ояндаи мо афтед, дар комментария нависед. Ин таърихи трансфери кадом футболбоз аст? Ин видео бо сарпарастии як ик сохта шуд. Регистрация осон, пур кардани маблағ аз соҳиби гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди майдон. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият! Ньюкасл Чемпик. Ин ибораи ки чанд сол пеш дар шабакаҳои иҷтимоии Руссабон пайдо шуда буд, ба ҳақиқат табдил меёбад. Пас аз он ки шайхҳои араб ба Ньюкасл омаданд, ин даста рӯз аз рӯз рӯ ба беҳбудӣ меняд. Дастаи Эдди Хау ин мавсим ба топ клуби премьер-лига табдил ёфтааст. Бовар намекунед? Пас ба ҷадвал нигаред. Ньюкасл дар ҷои сеюм аст. Ин оло анҷоми кор нест. Дар нимаи дуюми мавсим ин даста бозам ҷиддитар амал хоҳад кард. Ҷароҳати Искандари Исоқ, яъне Александр Исак, барқарор мешавад. Болои ин даста ҳайати худро пурқувват мекунад. Чанде пеш маълум шуд ки соҳибмулкони даста барои трансфери зимистона 70 миллион фунт ҷудо карданд. Дар ин бора дар сомонаи расмии Ньюкасл хабар дода шуд. Эдди Хау мехоҳад бо ин маблағ се трансфер анҷом диҳад. Ҳамаи ҳадафҳои трансфери ӯ аз Ла Лига мебошанд. Ино Набил Фикер аз Бетис, Яник Феррера Караско аз Атлетико ва Пау Торес аз Вилларреал. Фикер аллакай барвақт арзандаи он аст ки дар топ даста бозӣ кунад. Умуман гузариши ӯ аз Лион ва Бетис дар вақташ ҳамаро ҳайрон карда буд, зеро мухлисон ӯро дар топ даста дидан мехостанд. Хулоси гап, трансфери чунин топ футболбоз аниқ ба фоидаи Ньюкасл хоҳад буд. Караско ва Пау Торес ҳам футболбозони сатҳи ҷаҳонӣ мебошанд. Онҳам бешубҳа ҳайати дастаи шайхҳоро қавӣ хоҳанд кард. Бо дар назардошти он ки Атлетико ва Вилларреал айни ҳол пур аз мушкилиҳо мебошанд, барои ба даст овардани ин футболбозон Ньюкасл имкони хеле хуб дорад. Интервью Криштиану Роналду дирӯз олами футболро ба ларза овард. Оиди он ки баъди интервью ӯ чӣ рух дод, мо дар хабари навбатӣ нақл мекунем. Ҳоло бошад боз ба як интервью таваҷҷӯҳ мекунем. Рақиби асосии Роналду Лионел Месси дирӯз бо ҳамдастҳояш ба Дубай омад, зеро Аргентина паго бо Амирати Муттаҳидаи Араб бозии дӯстона дорад. Дар Дубай Лео дар навбати аввал интервью дод. Суханои Месси мисли суханои Роналду вокуншҳои зиёдро ба бор наоварданд, зеро Лео суханои ҷанҷолбарангез нагуфт. Ӯ асосан оиди ҷоми ҷаҳон фикрҳои худро баён намуд. Лео оиди фаворитҳои мундиал андешаи худро чунин баён кард. Ҳар мунтахабе ки номбар накунем, он хатарнок аст, зеро тану 32 мунтахаби беҳтарин ба ҷоми ҷаҳон мебароянд. Ғалаба кардан хеле душвор аст. Аргентина бо дастҳои аврупоӣ хеле кам бозӣ кардааст, ки ин на чандон хуб аст. Вале мо айни ҳол дар ҳолати беҳтарини варзиш қарор дорем, вале набояд ҳавобаландӣ карда худро фаворит ҳисоб кунем. Бояд ба чашми ҳақиқат назар карда, қадам ба қадам ба пеш ҳаракат намоем. Фикр мекунам ки Фаронса ба футболбозони ҷароҳатдоштааш нигоҳ накарда фаворити асосӣ мебошад. Оно қудрати калон доранд. Муҳимтар аз ҳама фаронсавиҳо қаҳрамони феълӣ мебошанд. Бразилия ҳам як гурӯҳ футболбозони сатҳи ҷаҳонӣ дорад. Муҳимтар аз ҳама Неймар дар ин даста бозӣ мекунад, гуфт Месси. Нашрияи Голком ҳам айнан ҳамин гуна мешуморад. Чанде пеш онҳо топ 10 фаворитҳоро нашр карда буданд, ки Бразилия дар ҷои аввал, Фаронса дар ҷои дуюм ва Аргентина дар ҷои сеюм буд. Ҳафт фаворити дигарро айни ҳол дар рӯи экран дида истодаед. Ҳамчунин Месси оиди он гап зад, ки барои чӣ Месси будан мушкил аст. Месси будан ҷиҳатҳои манфии худро дорад. Ман мехоҳам, ки мисли одамони оддӣ махфӣ зиндагӣ кунам. Мехоҳам, ки мардум ба ман ин қадар зиёд таваҷҷӯҳ накунанд ва ман ҳис накунам, ки ҳамеша аз қафоям касе назорат мекунад. Зан ва фарзандонам ҳамеша паноҳгоҳи ман буданд. Ман Антонелларо аз 7-8 солагӣ мешиносам ва ҳамеша орзу мекардам, ки бо ӯ оила барпо кунам. Оилаам ба ман ҳамеша маслиҳат медиҳад, ки чӣ гуна рафтор намоям. вақте ман дар иҳотаи оила ва дӯстонам мебошам, ман як инсони қатори ҳастам. Аз ҳама кори дӯстдоштаам ин истироҳат кардан ҳамроҳи оилаам дар Аргентина аст, гуфт Месси. Месси дар ҳақиқат рамзи хоксорӣ аст. Тасаввур кардан душвор аст, ки чӣ гуна як футболбозе, ки 7 туби тиллоӣ ва 6 бутсии тиллоӣ ва боз рекордҳои сершумор дар футбол дорад, боз ҳам чунин хоксор ва заминӣ боқӣ мемонад. Боре ҳам нагуфтааст, ки ман аз кадом футболбози беҳтар ҳастам ё ин ки дастаи ман дар ин ё он мусобиқа фаворит аст. Дар ҳақиқат арзандаи ҳурмату эҳтиром. Акнун навбат мерасад ба мавзӯи Криштиану Роналду. Ба ҳама ҷолиб аст, ки пас аз он интервюи ҷанҷолии Криштиану чӣ ҳодисаҳо рух доданд. Умуман хулосаи худро оиди ин интервю мо дар барномаи дирӯзаамон ҳам гуфта будем. Ин суханои Роналду ба карьераи ӯ дар Манчестер Юнайтед нуқта гузоштанд. Рӯи бозгашт дигар нест. Тасаввур кардан душвор аст, ки баъди ин гуфтаҳо мо Криштиануро боз дар эмӣ хоҳем дид. Тибқи маълумоти нашриёт, тарафҳо ҳам ҳама корро карда истоданд, то дигар бо ҳам рӯбарӯ назананд.
Ҳамон пас аз интервью Криштиану Манчестер Юнайтед дар баёнияи расмии худ навишт ки оно ин интервью футболбозро ба инобат гирифта нисбати ӯ чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Ана нашрҳои англисӣ бошанд менависанд ки МЮ аллакай хулосаи худро нисбати Роналду баровардааст. Тавре ки нашрияи бо эътимоди ESPN хабар медиҳад, Тенхак дирӯз дар вохӯрӣ бо роҳбарияти даста гуфтааст ки дигар имкон надорад то Роналду дар МЮ бозӣ кунад. Сармураббӣ чунин нашуморад ки Криштиану бисёри бад гузаронд. Пас аз он ки Роналду гуфт ман сармураббиро ҳурмат намекунам, Тенхак дигар фаъолияти якҷояшро бо ҳамлагари португалӣ тасаввур намекунад. Хулас МЮ бо роҳи воситаи мехоҳад аз Роналду халос шавад. Нақшаи Криштиану ҳам айнан ҳамин гуна ҳастанд. Аз ҳамон интервью аллакай фаҳмидан мумкин буд ки Криштиану дигар ба МЮ баргаштан намехоҳад. Суханҳо гуфта шуданд ва акнун Роналду ба амал мегузарад. Тавре ки инсайдери бо эътимоди италиявӣ Никола Сикера хабар медиҳад, ҳуқуқшиносони Роналду аллакай бо он машғул ҳастанд ки шартномаи футболбозро бо Манчестер Юнайтед қатъ кунанд. Аз ин бар меояд ки аллакай моҳи январ Криштиану агенти озод мешавад ва ба дилхо даста метавонад гузариш кунад. Кадом дастҳо ба Криштиану ҳавасмандӣ доранд ва имкони гузариш ба кадом даста бештар аст, дар барномаи ояндаи худ таҳлил хоҳем кард. Вале хулосаи барномаи имрӯзаи мо ин аст ки қиссаи Роналду ва МЮ ба анҷом расид. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Майдон Тиҷӣ ва ман Беҳруз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.